Салом алейкум ба кулли тамошобинони канали Тавоно Медиа. Ҳама каса хуш омаден. Кадом меҳмоне дар канали мо, подписаться кунад, дӯстон. Блоги навбатии мо имрӯз: чӣ хел память телефона бе ягон удаление, бе ягон прошивка, бе ягон чи просто память телефона тоза кунем. Барои чӣ кор мекунем? Мо аввал медурем файл. Вот файла мебинем. 32 гига память дорем, 23 гигаву 46 мондагӣ, использовать кардагӣ. Назад мероем, контакт медроем, ҷое ки номер набирать мекунем. Барои мо чӣ кор мекунем? Ҷои номер набирать кардагӣ медроем, мезанем звёздочка решётка 99 00 решётка. Инамхе меню пайдо мешавад, дӯсто. Мо интихоб мекунем Delete Dumped Lookup, якум, дуюм, сеюм, чорум. Инав, дӯстои ман, инами менюро интихоб мекунем. Вот, окей. Тамом. Чӣ файл, чӣ чизе лишнее ки доштем, удалить шид. Агар видеои мо ба шумо маъқул бошад, дӯстон, дар канал подписаться кунед, лайк, коммент, фикрҳои худтона нависед.